Матин Пирзода ра дидем. Матин Пирзода да Москва. Москва демака. Ин омад акапун хурд. Ҳол мебарамаш фитабочка медрои. Ҳиҷомат мекунам, массаж мекунам. Фаҳмидӣ? ҳиҷомаи Қори Муҳаммад омадесем бачаҳо барамаш як ҳиҷомаш кунам, роҳат кунам. Ай Тоҷикистон омадаиқас. Хунота бигирам сагара бидро. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Созака хоби саломат. Худо ба шукр. Шумо номтон чӣ буд? Матин Пирзода. Матин Пирзода. Шуморо мо бисёр сахт ижда дорем. Шумо матине ки нами ҳар капурат мета қорат мекунем амои? моя. Маззат соза саломати соза хита. Не мазам кам мегирезам. Маззат кам мегирезам. Ҳози бест. Сара тов мехӯра? Тамом. Ҳар саҳар як таблеткаи талпамитсин оби ҷӯшомадагӣ қатӣ бихӯр. Фаҳмидӣ? Сарои зону дар мекунад? Дар мекунам. Значит чира дар кӯдакӣ сарсари зону бисёр кашидагиам додарҷон. Як мази кетанол. Фаҳмидӣ? Дар сари зону ягон кас бишака кам-кам. Ҳар бега баъди хӯрок. Фаҳмидӣ? Хоб. Инагда мехези сарат гир мегардад. Хали хита ҳис мекунӣ ки дар кадом кабинете ҳасти касе личени кадиста. Ҳис мекунӣ? Тоб. Дета свеча баъди саати 5 свечаро айбан дета мекунӣ, ҳар бега нимта-нимтаи 4 рӯз истифода мебарӣ. Фаҳмидӣ? Тамом. Агар бин ки нашидӣ мисол маззат гирехт додарҷон бо хитаи хеле нороҳатӣ баъд ҳис кардӣ, ҳамун свечаҳота хушбӯй истифода барӣ, хиёл мекунӣ соз мешӣ, дигар ҳеҷ кара ақорат намекунӣ. Агар ки бо ягон каса мисол оча зан ота ақорат ки кардӣ, баъд меой. Ба фикрам ки ҳамин личени сартаи ванара мебинӣ. Мақсад ӯ личени бисёр хубай барои ҳамин одамое ки душмон мекунанд, ақорат мекунанд. Хоб? Гап нест. Ина ҷурам, салому алейкум. Шифои комил. Раҳмат. Муроҷиат кар. Раҳмат. Хоб. Бачаҳо, ина матин овардам. Кабинет дровардамаш. Чӣ хела кабинет? Диди кабинет? Кабинет 14 диди чӣ хела? Роҳат мекунӣ. Дареша панҷа. Чӣ хела фордесе? Ай таҳ гарш деси? Оли унҷа бо хомери мекашем тайфот. Фаҳмидӣ? Бачаҳо, ина овардам шумо Я мега салом алейкум мардум. Чӣ хела созин хубен саломату хубай намо ба шабакаҳои иҷтимоӣ дар Инстаграм дар Ютуб гап мезадем. Инам ака Ҳоҷи Маъруф ақорат кардам айзану ба худо ака Ҳоҷи Маъруф ҳазор бахшиш. Дигар ман ақорат намекунам. Ира ҳам кас маҷбур накарда шер бачаҳо бачаи хубай. Бачаи хубай шерои нар ҳеҷ гап надорад. Хай душмон кадай мисол камта маззаш нест, ин ҳамин ягон далбаёбу пулш метан.